ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардруи азиз созен хубен, саломатиётон хубай. Омади сразу як дона лайки бепала бичқен ва навори имрӯзара гӯш кинен. Бардруи азиз имрӯз 13 январи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробарай ба 109 сомонӣ. 1000 рубл 109 сомонӣ будай ҳамин числа. Бардруи азиз дар имрӯза видео як бародар оҳан мехара ҳамура гап мезанем. Мисол то чанд сма мисол чанд сми оҳан мехара ҳамура гап мезанем. хонаҳои заминӣ ҳастай, квартираҳои арзон ҳастай. Бардруи азиз нархҳои беҳтарин айне ки то охири видеоро тамошо кинен. И видео ай дига видео фарқ мекунад суни азиз. Фақат шумо дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кинед ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. Бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардруи азиз гарени арзон шудагӣ ай. Фақат шумо бардруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудагӣ дӯстони азиз. Занг бизанем, мегӯян ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтам, ба шумо скидка мекуна. анака бардруи азиз апашко аввал лайка бичқен ва навори моро то охирша тамошо кунен. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунен, хоҳиш мекунам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши Мошин бозор, канечкаи маршрути 41, кӯчаи Лолазор. дар 1.5 сотиқ замин дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ ремонташ пад абой тайёрай. Мешавад ки будрои зиндагӣ кунӣ, мисол баъд абойшам баъд бизанӣ мешава. Овсвич мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. Бардруи азиз, гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ чхеле ки дидесен. Мактаб, магазин, Мошин бозор, раи калон наздик будай. Бардруи азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 220 000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран айсагиам. касе бардруи азиз моро ай TikTok тамошо мекуна, ана маълумоташ дар поёни ҳами видео ҳастай. касе мисол моро ай TikTok тамошо мекуна. бардруи азиз, номерои телефонош ҳастай. барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг бизанен. бардруи азиз, агар шумо мошин, замин, хона, квартира ё мисол барои ягон чи дига барои реклама дошта бошед, метавонед ки нами рақамҳои десен толка дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. скриншот кунем. бардруи азиз, як рӯз на як рӯз дар кор мешава. ва ҳамин бародаре ки мисол оҳан мехара, бардруи азиз, ҳамун гап мезана, бо диққат гӯшш кунед. мақсад чӣ хеле оҳан мехара, чӣ мехара, чанд сумда мехара, гӯш кунед акаво. Салому алейкум ака сози тинҷи. акаҷон, ма мақсад инами Душанбеда оҳан мехарем шон ака. мақсад фортер дорам ака. мақсад хонаҳошда оҳан боша ака. либоҷа мақсад мерам худам рафта мехарем шон ака. барои ҳамира рекламаш ки тамом ака. мақсад ки аки либои стройкама, либои чӣ боша ака рафта худам мехарем шон ака. коргоро дорам ака. мақсад кислород баронам чизо дора ака, рафта худам мехаремш ака. ассалому алайкум. мардам, ма оҳан мехарем. минтақаи Душанбеда ҷош боша оҳан, алюмин, мет, аккумулятор, ҳама чизоша мехарем. оҳана қимат мехарем 3 сум 320. худам рафта материал, турба, профил боша худам рафта мегирем. чӣ хеле оҳан боша мақсад да WhatsApp роиш ки мехарем. чанд сум вай боша мегирем шон. дар ин видеоли квартираҳои арзон ҳам ҳаст. бардруи азиз, барои ҳамун то охири видеоро тамошо кунен ва битонен як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши Мошин бозор, деҳаи ҳаёти Навда будай. 2 сотиқ заминда 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонташ коробка дӯстони азиз. кухни баняи дарунӣ дора. ремонташ бардруи азиз коробка хеле ки гуфтем. овсвич мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ҳоҷатхона беранда дора.
гирди хона се тарафш маҳкам кардагия бардруи азизам, нархи хонара 235,000 сомонӣ мега. 235,000 сомонӣ. Ина бардуи азиз хонара ба ғишти пухта вардоштагиан чӣ хеле дар видео дидесен. Бардуи азиз ана пеши мошин бозор деҳаи ҳаёти нав 235,000 сомонӣ ва пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. И рақамҳои телефонаш номерои бабилонай, да и рақамҳо ватсап ҳам дорад. Дӯстони азиз занг бизанем бигӯем ки номерои канали Сауду теҷе бачаи ачкидор гирифтам ба шумо мисол бо барои нархиш арзон мекуна. нархи беҳтарин яъне ки пеши мошинбозори Душанбеда. бардруи азиз мегзарем ба чорум эълони имрӯза. марҳамат гӯш кунен, як квартираи арзони беҳтарин агар мезанам. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи Ленинград. доми 10 этаҷаи бардруи азиз, духонага квартира дар 5 этаж қарор дора. доми навастройкаи дӯстони азиз 50 квадратай. корош рафтеса дӯстони азиз, овсвеч мега ҳастай, мактаб дар пешай, бозорча наздикай. айраи калон бардруи азиз 150 метр дурай мега. айраи калон 150 метр дур будай. дӯстони азиз ана нархи квартирара 232,000 сомонӣ мега. фаҳмидане бардруи азиз, 232,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. марҳамат номерои телефонош ҳастай, даи рақамҳо ватсап ҳам дора. барои маълумоти бештар занг бизанед. як квартираи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, назди ҳайкали модар. доми 10 этаҷа. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 37 метри квадратӣ. ремонти квартира пад абои тайёра дӯстони азиз. соҳибхона зиндагӣ кардесай бардруи азиз. мақсад ҳамин абои шай охири моҳ да мисол ягон ҷода кор кунӣ, охири моҳ да олика мегирӣ, абоиша форад мезанӣ, на форад ҳам хез зиндагӣ мекунӣ. соҳибхона зиндагӣ дорад, чӣ хеле ки гуфтем. обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, точкаи зурай дӯстони азиз. мардум зиндагӣ кардесан, мақсад ҳамсоё зиндагӣ кардесан. нархи квартирара 260,000 сомонӣ мега. квартира дар шаҳри Ваҳдат, назди ҳайкали модар. точкаи зурай бардруи азиз 260,000 сомон. квартира бардруи азиз пад абояй ремонташ. ана ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. ба чайка хонаҳои арзон, ика квартираҳои арзон мондесам, бояд ту 1 талайк неву 10 талайк бимонӣ. Зинда бошӣ. Кам-кам шӯхӣ мекунем дӯстони азиз. хулоса ба чайи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафи Гулрез, Хирмана гуфтагиай, 6 сотиқ замин дар хона кардагӣ, ремонташ коробкаи чӣ хеле дар экран нависагӣ дӯстони азиз. соҳиби хона маълумот дагиай ки 6 сотиқ замин дар хона, як калидор дора, Гулрез, Хирманак, срочни дӯстони азиз, сумон дар кора бо муомила дора мега. нархи хонае ки тамошо кардесен 95,000 сомонӣ мега. 95,000 сомонӣ. харидоро яъне числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. бардруи азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. аз ҷое ки хона ё квартира намондесам, комментарияи ҳамин видеода бинависен. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. якхонага квартира дар сокилни этаж қарор дора. касе ки сокилни этажа намедона, якм этажа тагиш мешава. 40 квадрат бардруи азиз, доми навастройка, ремонташ коробка мебошад. соҳиби квартира гуфтагия ки шаҳри Хуҷанд, 8 микрорайон. бардруи азиз, дигар суратош несай. хай мисол касе харидор бошен, номерои тоҷикистона метавонед ки занг бизанед, мисол ягон ватсап қати сурат шаравон кунад дигар суратоша. нархи квартира 90,000 сомонӣ. сокилни этаҷай. бисёри бардорои ғарибӣ гуфта буданд ки ягон квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бимонед. марҳамат бардруи азиз, як квартираи беҳтарин ёфтем тона, нархш арзонае, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи автосентрда. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 метри квадратӣ. доми навастройка бардруи азиз, квартирара нав ремонт кардагия мега соҳибаш. соҳиби квартира маълумот дагия ки ана хона дар ҳолати хуб қарор дора, бо муомила мешава. бардруи азиз, нархи квартирара 310,000 сомонӣ мега.
310,000 сомонӣ. харидорои аниқ бардорои азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонед ки занг бизанед, қад соҳиби квартира маслиҳат кунед. 310,000 сомон квартира дар шаҳри Душанбе, тарафи автосентрда. ханам хеле бардорои азиз, апашкои бод навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз ки ҷое ки ӯ бародар оҳан мехаридро гап задем, хонаҳои заминиро гап задем, квартираҳои арзона гап задем. фикр мекунам ки хая нархҳои хуб буд, кадом квартира, кадом хона маъқул шид, ё мисол нархи ҳамун оҳанхар маъқул шид, кадомаш маъқул шид, бардорои азиз комментарияи ҳамин видеода бинависен. моро бардорои азиз комментариҳои шуморо хонда хеле хирсанд мешавем. суни азиз, раҳмат мегӯям барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон. худованд нигаҳбонтон бошад. суни азиз, ин рақамҳои Сауду Теҷаи бачаи ачкидор ягон реклама дошта бошед, метавонед ки дар ватсапаш равон кунед. ва бардорои азиз, бисёри бардорот дар Россиян мегӯянд ки ютубмон кор накардесай. бардорои азиз, мо тиктоки кардагӣ, метавонед ки поиски ҳами тикток дар Сауду Теҷа бизанед. ина бардорои азиз поиск медроем. ина бардорои азиз поиски ҳами тикток дар Сауду Теҷа мезанед. уже бачаи ачкидор худаш мебуроя канали хидмат. суни азиз, мисол ана дар тиктокам каналои кардагиам бидроем, подписатсия кунед. суни азиз, хай хулоса дар ин ҷам ана хонаҳои арзон, квартираҳои арзон мемонем дар тиктокам. бидроем, подписатсия кунед. то видеоҳои оянда бардорои азиз, хай худованд нигаҳбонтон боша. дар комментария ягончи бинависен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.